салом алайкум ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. дар навори имрӯзаи мо 16 намуд мошине аст ки бо хости дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шуданд ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. якум мошини фурӯши мои ВАЗ 21099 мебошад ки соли бароришаш 2000 объёми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст I0 чашкаш кардем, мотор навай, диска балон нав, салон ҳамаш нав. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 15500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 98000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 930 90 90 17. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯши мои Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1992, объёми мотори 1.4 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон дард надорад, ҳуҷҷатош то январи 2022. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 22000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 139000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 11 66 40. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 2001, объёми мотор 2 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, алиша мешавад ба ягон астраҷи караван. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 43000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 271000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 17 27 28. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2010, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 92000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 580000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 906 01 80 80. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мои Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1995, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст ягон задагӣ пусидагӣ надорад ва рид кардагӣ надорад, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Туз. нархи мошин 28000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 176000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 91 07 95. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои ВАЗ 2110 мебошад ки соли бароришаш 2006, объёми мотори 1.7 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинчаи 120% документи яксола ҳамаш нахадуай савдо дар пеши мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 95000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 108 65 55 56. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 2000, объёми мотор 2 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст як моҳа ҳуҷҷат дорад, мотор зӯер, кондитсионер дорад, ях 4 балони нав, харидори конкретни занг бизана. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 58000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 366000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 935 01 95 26. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳаштум мошини фурӯши мои ВАЗ 21099 мебошад ки соли бароришаш 2004, объёми мотор 05 сӯзишвориш бензин,
коробка передачаш механика растамош кашидагия. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, хаддаҳои тӯбча қарор дорад. ин мошин дар ҳисор нархи мошин 21 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 132 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 94 22 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. нӯҳ мошини фурӯшимои Toyota Fielder мебошад ки соли бароришаш 2007, объеми мотори 1.8, сӯзиши вориш бензин газ, коробка передачаш автомат растамош кашидагия. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст Toyota Fielder японка старт-стоп мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор 100%, коробка 100% қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 78 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 492 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 88 82 80. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳум мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 2000, объеми мотори 1.8, сӯзиши вориш бензин газ, коробка передачаш автомат растамош кашидагия. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст савдо дар пеши мошин камтар бамперо кор дорад, танировка 8 моҳ қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 42 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 265 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 98 95 95. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои Volkswagen Passat мебошад ки соли бароришаш 2006, объеми мотор 2, сӯзиши вориш бензин, коробка передачаш автомат растамош кашидагия. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, илтимос беҳуда занг назанед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 61 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 384 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 887 71 19 95. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2011, объеми мотор 08, сӯзиши вориш бензин, коробка передачаш автомат растамош кашидагия. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин ягон камбудӣ надорад, Америка 2011 7моҳагӣ, баллоно зимнӣ ҳамаш нав, харидори конкретни бошиш занг биза. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 99 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 624 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 06 02 03. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 2000, объеми мотори 1.6, сӯзиши вориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагия. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин як даст гаштагия, баъди вагон газадидагӣ нест, фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 42 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 265 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 22 23 23. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 2006, объеми мотори 1.6, сӯзиши вориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагия. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарини техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 55 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 347 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 934 61 21 01. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотори 1.6, сӯзиши вориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагия. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин состояниш нави бадай, мошин зури бадай. қарор дорад ин мошин дар Истаравшан, нархи мошин 33 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 208 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 51 99 07. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотори 1.6, сӯзиши вориш бензин газ,
коробка передачаш механикар аст, тамош кашидагие. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст барои интерес занг назанед, конкретни харидор бошӣ занг бизан. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 39 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 246 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 35 33 73. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.